ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Бо ширкати Шифофарбо шумо метавонед ки ҳиҷома, фитобочка ва масҳаҷ бепул кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои асаб, лоғарӣ, фарбешавӣ, вазнгирӣ, вазнпартоӣ, бемориҳои занонаву мардона ва ғайраҳо. Шифофармо истифода кунед. Видеои имрӯза аз рубрикаи криминальни расследованияҳо. Видеои имрӯза дар бораи ҷинояте ҳастае ки набояд ошкор мешуд. вақте ки пулис даст мебардорад ва мехоҳад ки аз ин кор даст бикаша ва мағлубияти худша эълон кунад, як одаме пайдо мешавад ки роҳҳои на он қадар оддиро истифода мебарад. ва ҳамчунин видеоҳои ҷолиба метавонед шумо бардора тамошо кунед дар телеграм канали Салом TGI. Телеграм канал бардора кушода метавонед даромада тамошо кунед трейлерҳои порчаҳои видеоиро ки дар закрити каналаш мебурояд. мо дар замони технология ва асбобҳои рақамӣ зиндагӣ дорем. ҳар як қадаму гардиши мо тавассути спутник камераҳо ва телефонҳои мобилӣ назорат мешавад. аммо соли 2014 ҳодисае рух дод ки тамоми мутахассисони таҷрибадори замонавиро ба ҳайрат гузошт. агар ки дар шумо писанд омад видеош ба метавонед гузашта дар закрити канал обуна шавед ва видеоро пурра тамошо кунед ва тарзи гузаштан дар закрити каналаш ҳам дар онҷо нишон додагӣ. ва агар ки закрити каналаш обуначиёш ба 5000 раса 4 каса ҳаҷ умра роӣ мекунанд. хеле ҳама фикри хубе бардора обуна шавед, мумкин ки победители ягон каси шумо бошед. Келли Бардо ба дунё омадагии моҳи декабри соли 1988. Давраҳои кӯдакиву наврасии худша дар Флоридаи офтобрӯя гузарондагӣ. Лекин гарчанде ки ғайриоддӣ нараса барои дигаро, ин духтар аз кӯдакиш мехост ки дар қувваҳои мусаллаҳ хизмат кунад. ва соли 2011 дар синни 22 солагиш ба қувваҳои мусаллаҳи шартномавӣ шомил мешавад. хизмати аз лагери тамринӣ оғоз мешавад ки баъди чи хелеро перевод мекунанд ба 261 батальони тиббӣ ки базаи инҷо дар Северная Каролина буд. И аз ватани ӯ, яъне ки аз Флоридае ки ӯ дар уҷа истиқомат мекард ва ба ӯя расидагӣ буд, 1000 километрҳо дур буд. албатта ки ин фактҳо барои ӯ мушкилӣ ҳисоб намешуд, барои он хотире ки ӯ устувор буд дар интихоби худаш ва мехост ки чӣ хеле ки ба лаҳҷаҳои худмон меган ягон одами баланд шавад дар қувваҳои мусаллаҳ. тағои мака одами баландай. албатта хизмат, лекин ҳаёти шахсӣ доштан дар кора. ва дар ин муддат аллакай тақрибан 1 сол боз ӯ хонадор буд бо як мард бо номи Майк Бардо. бо он нигоҳ накарда ки ино хонадор буданд ва оила барпо кардагӣ буданд, он хеле ки тасаввур мекардан ҳаётшона пеш аз тӯй дар асл он гуна набуд. барои чӣ хотир? барои он хотире ки Майкл кардагӣ буд аз хулосаи занаш ки ӯ мехоҳад ба қувваҳои мусаллаҳ равад. аз зан боша намехост ки дар хона кухнида бигардад. яъне ки ба Северная Каролина танҳо меравад бе шавҳараш. тасаввур кунед, аз хона як чанд ҳазор километр дур танҳо меравад. муддати як чанд моҳи хизмати худаш Келли танҳо мемонад, лекин баъдан маслиҳат карда метавонанд ва ба хулосае меоянд ки аз нашиниҳошонда як имконияти дигар битиҳанд. баъде ки Майк ба Северная Каролина меояд, як чанд муддат пас мефаҳманд ки уно тамоман гуногунанд ва имкон надоранд ки феълу рафторҳои якдигариша иваз кунанд ва Майк бармегардад ба Флорида. албатта ки офитсиална ӯ зану шавҳар ҳисобида мешуданд, лекин ҳар як кадоми онҳо ба алоҳидагӣ худшона шахсҳои озод меҳисобиданд. дар ҳол баъди рафтани шавҳараш Келли шинос мешавад бо як ҷавони дигар бо номи Ҷастин Томпсон. бале бародаро, дар бисёр ҳолатҳо сабаби ҷидо шудани оилаҳо ҳамоне мешавад ки аллакай ӯҳо дар таги чашмашон ягон каси дигара доранд. бисёр ҳолатҳое мешавад ки одамо ҷидо мешаванд. мисол мегирем, дар ҳаминҷа зан дарҳол як шахси дигар дар ҳаёташ пайдо мешавад ва мегӯянд ки ҷидо шиду, баъд як каси дигар пайдо шид. лекин дар бисёр ҳолатҳо чунин ҷидо шудан сабаб мешавад ки ӯ одам баъдан пайдо нашид, ӯ одам аз аввал буд. ҳамин хел Келли Бардо ин ҷавона аллакай пеш аз шавҳардор шуданаш мешинохт. тварюга. ва ҷолибиш инае ки ин одамам дар Флорида зиндагӣ мекард, дар ҷое ки айни замон шавҳари зан қарор дорад ва ба хотири оне ки ӯ аз якдигариш дур буданд, як чанд бор дар моҳ вомехӯрданд. лекин дар муддатҳои аввал ин гуна вохӯрдан ӯро қаноат мекард. лекин
ҳамаш иваз мешавад. моҳи апрели соли 2012. яъне ки ӯ ба хулосае меоянд ки Келли ва Ҷастин бо дӯстписари наваш якҷоя зиндагӣ кунанд ва Ҷастин ба назди Келли меравад ба Северная Каролина ва аз пайи ҷустуҷӯи хона мешаванд барои якҷо зиндагӣ кардан. ӯ як ҳафтаи пурра бо ҳам мегзаронанд. лекин Ҷастин бояд ки ба Флорида бармегашт ба як муддати кӯтоҳ то ки якчанд корҳои шахсиша анҷом битиҳад ва баъдан тавона ки тамоман ба назди Келли бикӯчад. рӯзи ҷумъаи 13 апрел Келли ба хулосае меояд ки камтар сархушӣ кунанд ва ба як шаробхонаи ҳамун минтақашон меоянд бо номи дар экранатон десен як қурбоқашаштагай маънош чиқари қурбоқо мешавам кали мешавад карочи. Ҷастин бошад дар ин вақт дар Флорида бо корҳои шахсии худаш машғул буд. духтар пеш аз ба бар рафтанаш як сурат шароӣ мекунад ба ӯ. баъди чи каме суҳбат мекунанд тавассути переписка ва духтар ба бар равона мешавад. шаб тақрибан соати 1:30 Келли бо менависад ба Ҷастин. ман созум сиҳат ба хона расидам, нӯшидагӣ ва мондаям, ба ман пагоҳ занг зан. албатта ки ин номаи духтар барои Ҷастин каме ҳам боша шубҳанок ба назар мерасид ба хотири оне ки асосан Келли вақте ки аз ягон ҷо ба хона бармегашт ба дӯстписараш намегуфт ки ӯ ба хона баргашта аллакай. ва дуюм оне ки дар ин ҷиҳат бештар диққати ҷиддӣ дода мешид ба ҳамун суханҳое, яъне ки аксентироват кардагӣ ба дари смс оне ки духтар сиҳати саломат баргаштагӣ, яъне ки ҳоло ҳеҷ кас напурсида ки ту сиҳат гашти ё ин ки пода кисад. албатта ки кино несте ки баъди чунин кор бишина одам зангш назана. Ҷастин гашта занг мезанад дар ҳол баъди смс дидан, лекин телефони Келли хомӯш буд. хомӯшӣ давом меёбад то рӯзи дигара ки баъдан Ҷастин хеле ҳам ҷиддӣ нигарон мешавад. тамоми рӯз ӯ ба Келли занг мезанад, лекин ҳама ҳаракатҳои ӯ бефоида буд. Ҷастин алоқа мекунад бо полиси ҳамун шаҳре ки Келли қарор дошт ва мехоҳад ки заявление бимонад барои гум шудани Келли, лекин наметавонад ин кора карда барои он хотире ки чунин заявление танҳо монда метавонанд наздикони шахси гумшуда. баъдан Ҷастин ба базае занг мезанад ки дар оҷа Келли хизмат мекард. ба ӯ ҷавоб мегардонанд ки Келли ба ҷои хизматиш баргаштагӣ нест ва албатта ҳамаи маънои онеро дошт ки бо Келли дар аслам чизе рух додагиай. ҳамхизматҳои ӯ аз қувваҳои мусаллаҳ дар якҷоягӣ бо пулис равона мешаванд барои тафтиш кардан ба хонаи Келли ва маҳз дар ҳамун ҷо маълум мешавад ки Келли он шаб ба хона баргаштагӣ нест ва танҳо ҳамун вақт Келли Бардо офитсиална гумшуда эълон мешавад. акнун бародаро ҷои муҳими ин ҳодиса оғоз мешавад. барои ҳамин хотир ба диққат гӯш кунен. то ин вақт агар ба диққат гӯш накарда бошен як бори дига қафо бигзаронед, хушрӯ гӯш кунед. агар дар вақти премьера тамошо кардаиста бошен қафо гузаронда мешавад агар ки наомада бошен шумо. ва фаромӯш накунед бародаро лайку комментария ва подпискара Бо диққат бошен гӯш кунед, лайку подписаться. Да, конечно. Подписаться комментария. барои он хотире ки ман ҳар ҳафта 5000 рублиро байни 5 подписчик тақсим мекунам. интихоб мекунем мо случайно тариқи сайти рандомайзер аз комментҳо. яъне ки шарти озмун ҳамонае ки ту бояд подписатсия бошӣ, лайк мондагӣ бошӣ ва коммент кардагӣ бошӣ. ҳафтаҳои пеш чӣ гуна гузаштагӣ буди озмун видеош ҳастад дар телеграм канал, бидурен тамошо кунен ва худи натиҷаи озмун ҳар рӯз душанбе мегзарад, яъне ки ҳамин рӯз мегзарад дар телеграм канал. ссилкаи телеграм канал дар подсказка ва якум комментария аст. яъне ки дар ин ҳолат властҳо хабар метиҳанд бо наздикои Келли Бардо ва ӯ дарҳол ба Северная Каролина меоянд ки дар миёни ӯ албатта шавҳаршам буд, Майк Бардо. акнун дар таърихи Каролинаи Шимолӣ яке аз ҷустуҷӯҳои калонтарин баргузор мегардад ва сабаби ин ба хотири ки будани Келли буд, яъне ки ба ғайр аз полис бо ҳарбиёнам дар ҷустуҷӯ иштирок доштанд. ҷустуҷӯ давом дошт, вақт мегзашт, лекин ягон натиҷа набуд ва оҳиста оҳиста ҷустуҷӯи шахси гумшуда мубаддал мегардад ба ҷустуҷӯи қотили ӯ, яъне ки гумон доштанд ки метавонанд ки ӯро куштагӣ бошанд ва дар якҷоягӣ бо ҷустуҷӯи худи духтар полис ҷустуҷӯ мекард қотили ӯро. Оливия Кокс, хоҳари Келли Бардо. Sorry. бубахшед. I just ман танҳо мехоҳам please just return my sister. илтимос хоҳари маро баргардонед. албатта ки дар чунин ҳолатҳо одами гумонбар одамои наздики худи ҷабрдида мешаванд ва сардори чунин рӯйхат буд шавҳари Келли Бардо,
Майк Бардо. Яъне ки рафтори ӯ ғайриёдӣ буд. Чӣ гуна? Ӯ хеле ҳам фаъол буд дар ҷустуҷӯи ҳамсараш, лекин бо хабарнигорон мегуфт ки зиндагии ӯ хуб буд ва ӯ дар бораи ҷудо шуданашон ҳатто фикрам кардагӣ нестанд. Лекин ҷолибиш дар инҷа он буд ки пулис медонист ки ин гапи хел нест, чунки ӯ ба пулисҳо дигар чиз гуфтагӣ буд дар бораи ҳаёти оилавишон. Албатта ки ӯ гумонбар ҳисобида мешавад. Дар аввал ба хотири ҳамин ду намуд версия гуфтанд, лекин баъдан аз ин рӯйхати гумонбаро хат зада мешавад барои он хотире ки шабе ки Келлиро ба қатл мерасонанд таздиқ карда мешавад ки ӯ дар Флорида будагиай. Гумонбари дуюм и Ҷастин буд, дӯстписари наваш, лекин ӯ ҳам чӣ хеле ки шумо медонед дар он шаб дар Флорида буд ва тасдиқи ин кори худша дошт. Тафтишот бенатиҷа буд. ба мисли дигар ҷустуҷӯҳои шахси гумшуда, ҳамин қадар ки вақт зиёд мешуд, ҳамин қадар имконияти ӯро зинда дарёфт кардан кам мешуд. Дар ин муддат аллакай фаҳмо мешавад ки Майк шавҳараш ва Ҷастин дӯстписари наваш дар ин кор ягон хел дахолат надоранд, лекин буд боз як ҷавони дигар. оқибати қанчиқӣ ба ҳам хеле оварда мерасад. Яъне ки дар ҳолати шавҳардор буданаш бо дӯстписар доштай, чӣ хеле ки шумо медонед ҷудо шудагӣ набудан. Ва бо дар бораи дӯстписар доштанаш бо як писари дигар пайдо шудай. Хел ангулие. Несягон кас мара ба як айфони як Lexus бигирад. Шаврӯз шидак кам нашид фисфисита ало бопара. Чӣ хеле ки шоҳидон меган, он шаб Келли муддати хеле ҳам дароз бо бармени ҳамун бар суҳбат кардагиай. номи бармен буд Николас Холберт. ӯ дар ҷангал зиндагӣ мекард, дар як трейлери хурдакак, яъне ки хонаҳои хеле трейлера медонед чӣ хеле воқеъ. Бале пулис ӯро гумонбари сахт ҳисоб намекард, лекин ба хотири оне ки ӯ дигар ягон кори дигар надоштанд, ягон шахси дигарам надоштанд ки гумонбар ҳисоб кунанд, ҳамонро ба бозпурсӣ даъват мекунанд. Ягон кас намедонад ки аз рӯзи ҷумъа ӯ дар куҷоае. Ту медонӣ ки ӯ дар куҷоае? Ман намедонам. Дар умум ту дар бораи ӯ чӣ медонӣ? Ба ростӣ ҳичӣ. Чӣ метавонам ман дар бораи ӯ бидонам? Мо танҳо 6 соат шинос будем. Агар ки миёни шумо ягон чӣ гузашта бошад дар мошин, ман бояд ки дар ин бора не ягон чӣ. Яъне ки ту ҳатто ба ӯ нарасидаӣ? Не. Дар бозпурсӣ ӯ ором буд, ба ҳама саволҳои пулис ҷавоб медод ва ҳаракат мекард ки ба пулис кӯмак кунад барои дарёфт кардани қотил. Ва бале қоил мешавад ки муддати хеле ҳам дароз ӯ суҳбат кардагиянд ва ҳатто Келлида кӯмак кардагиай барои ба хонааш баргаштан, яъне ки ӯро ба хона баргардондагиай. Ба он нигоҳ накарда ки охирон шахсе буд ки пеш аз маргаш Келлиро дидагӣ буд, ӯ аз рӯйхати гумонбаро хат зада мешавад ба хотири оне ки пулис ягон хел далил надошт барои даст доштани ӯ дар ҷиноят. Лекин дар ҳаминҷа гузаштаи ӯ пулиса маҷбур месозад ки бо диққатшона тарафи ӯ кунанд. Чӣ хеле ки маълум мешавад, Николас якум бор набуд дар бозпурсӣ. Мумкин аст ки аз ҳамин хотир ӯ хеле ҳам оромона буд. Яъне ки дар синни 16-солагиш ӯ ҳаракат мекунад ки маҷбур бисозад бо алоқаи ҷинсӣ духтарчаи 5-солара. Дар он вақт ӯро барои ин ҷинояташ 5 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд. Акнун боша гумонбари рақами 1 ҳисобида мешид дар рабудани Келли Бардо. Лекин чӣ хеле ки дар боло гуфтем, дар аслан пулис ягон хел далил барои даст доштани ӯ дар ҷиноят надошт, то ки ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд. Лекин ӯ ба як гуноҳ метонистанд ки ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд. Мувофиқи қонун шахсое ки бо ҷинояти ман мехоҳам чиро ба забонам биёрам, яъне ки ҷинояте ки ҳамин кардагӣ буд дар синни 16-солагиш бо духтарча, шахсое ки бо ҳамин ҷиноят суд шудагиянд, дар бораи иваз кардани ҷои истиқоматшон бояд ки ба суд хабар битанд. Ва вақте ки ба Каролинаи Шимолӣ мекӯча, хабар наметиҳад. мувофиқи ҳамин кор метонистанд ки ӯро ба ҷавобгарӣ бикашанд. Яъне ки мумкин аст бисёр одамо фикр кунанд ки причём дар ин ҷаи корш хабар надодай хайба мувофиқи ҳамин корш метавонанд ки дастгирӣ кунанд. Гап дар ин ай бародаро ки мувофиқи қонун дар ин кишварҳо вақте ки ягон хел далил надошта бошанд, ҳақ надоранд ки шахса дастгир кунанд. яъне ки имкон надоштанд ки ӯро бозпурсӣ кунанд. хиёл мекарданд ки дар ин ҷа метавонад ки даст дошта боша, лекин ба хотире ки далил надоранд, ҳақ надоранд ки ӯро оварда маҳкам кунанд ё ин ки бозпурсӣ кунанд. ӯ метавонад ки аз бозпурсӣ даст бикаша, бигӯяд маро бозпурсӣ накунед. ин корш сабаб шуд ки ӯро дастгир кунанд ва пулис умедвор буд ки дар рафти ҳамин бозпурсӣ метавонанд ки ӯро бишкананд, яъне ки погзаи хеле нашкунану мақсад ки аз ӯ ягон гап гирифта бишавад. лекин акнун дар ин вақт он хеле сухангӯ набуд ба мисли бозпурсии аввал. яъне ки тамоман рад мекунад мавзӯи Келли Бардора ва дар ин мавзӯъ бо пулис суҳбат намекунад умуман. ва ҳоло ҳам пулис нисбати ӯ ягон хел далил надошт. пулис давом метиҳад ҷустуҷӯша ва
мукофот эълон карда мешавад. Дар кӯмак барои дарёфт кардани кели бардо $25,000. Барои пулис ин кор хеле ҳам бад буд, яъне ки вақт беҳуда мегзашт. лекин ба ғарз аз пулис бо ин кор диққати як шахси дигареро ҳам ҷалб мекард. ин як детективи шахсӣ буд. Дэвид Маршбурн, яъне ки детективҳои шахсӣ ин одамое ҳастанд ки барои ошкор кардани ҷиноят кӯмак мекунанд танҳо вақте ки ба ӯ муроҷиат кунанд. Адариҷа боша оилаи бардо ба ӯ муроҷиат кардагӣ набуданд. ӯ худаш аз пеши худаш ин кора мекунад. Ва ҳатто оилаи духтар аз ин дарак надоштанд ки ӯ хушидагиай дар ин ҷустуҷӯ. Барои ин детектив басанда буд танҳо як интервюи Николас, то ки ӯ фаҳма оё дар ҳақиқатан даст дорад дар гум шудани духтар ё ин ки не. яъне ки Дэвид ӯро гумонбар ҳисоб мекунад ва 100% бовар дошт ки ҷасади духтар дар ҷангал гурондагиай. Лекин ҷангал ҳамин қадар калонае ки ӯро ёфтан душворае ва барои дарёфт кардани ҷасад танҳо иқрор шудани қотил кӯмак мекунад. Лекин гап дар ин ҷае ки чӣ гуна ин кора карда метавонӣ? Чӣ хел мешавад ки Николас ба ин кор иқрор шавад? Ва бале бародаро, дар ҳамин ҷа зиракии ин детектив ба кор меравад. Соли 2013 Николас аз маҳбас озод мешавад. Ягона шахсе ки ба озодии ӯ хирсанд буд ин Дэвид Маршбурн, яъне ки ҳамун детектив буд. Дар ҳол ҳамун рӯзи якуми озод шуданаш Дэвид бо ӯ алоқа мебарояд ва суҳбата бо Николас ҳамин гунае оғоз мекунад ки ӯ гумон накунад ки Дэвид ӯро ҳамчун гумонбар меҳисобад. яъне ки детектив суҳбата ҳамин гунае оғоз мекунад ки Николас хиёл мекард ки детектив ӯро ҳамчунин як шоҳиди муҳим дар ин кор меҳисобад. ҳамин гуна Дэвид метавонад ки ба бовари Николас ворид шавад. Оҳиста-оҳиста дар якҷоягӣ вақти хеле ҳам зиёд мегзаронданд. ӯ ба бар, ба моҳигирӣ мерафтанд ва мешид ҳолатое ки кӯмакҳои молиявӣ мекунад детектив ба Николас ва ӯро кӯмак мекунад барои ҷои зисташ. Ва барои чунин одам, яъне ки ҳамчун Николас, шахсе ки барои расидани кӯдак ӯ гунаҳгор ҳисобида мешавад, ин хел одамо рафиқои зиёд надоранд ва дар ин шаҳр Дэвид, яъне ки ҳамин детектив барои ӯ беҳтарин дӯст ба ҳисоб мерафт. Лекин худи Дэвида дигар чиз лозим буд. Хеле ки мо шумо медонем ин детектив буд ва ҳадафи ягона дошт: иқрор шудани ҷинояткор дар ҷиноят. Тамом. Лекин усуле ки якум Дэвид истифода бурдагӣ буд, тарошидан аз худаш рафиқи хеле ҳам хуба ки рафиқ гуфта ба ӯ қоил шава, ин усул ба кор намеравад. Гарчанде ки Николас ба ӯ боварӣ дошт, лекин ин хел чиза намегуфт ва Дэвид ба хулосае меояд ки дигар усул истифода барад. усули хеле ҳам ғайриоддӣ, лекин ба кор мерафтагӣ. яъне ки ӯ Николаса шиканҷа метиҳад. шиканҷаи физически не, а рӯҳӣ. яъне ки ба коргарони агентствои худаш фармон метиҳад ки ӯро пайгирӣ кунанд 24 соат дар як шабонарӯз, 7 рӯз дар як ҳафта. ва ин пайгирӣ кардан як хусусият дошт, яъне ки бояд Николас медид ки ӯро пайгирӣ доранд, барои он хотире ки мақсад аз ин поидан ягон ҷинояти ӯро дарёфт кардан набуд, ӯро девона кардан буд. ва дар аслам ӯ бигӯем қариб ки девона мешавад, яъне ки ҳамин гунае мешавад ки ба назар мерасид барое ки ӯро ҳама вақт ва дар ҳама ҷо касе назорат дорад. ӯ аллакай ором ба кӯча роҳ рафта наметонист, ҳама вақт ба қафо менигарид, ором хоб рафта наметонист ва ягон чиз хӯрдаам наметонист ва фикр мекард ки и пулисай ва шикоят мекунад аз ин кор ба Дэвид, яъне ки рафиқи боваринокуш. вақте ки Дэвид мефаҳмад ки Николас дар ҳақиқатанам аллакай монда шидагиай рӯҳӣ ва усули ӯ аллакай ба кор рафтестай, ба қадами дигар мегзарад. яъне ки барои ӯ як пешниҳод мекунад барои аз ин ҳолат баромадан. ин пешниҳод албатта ки ба кор меравад, чунки Николас мехост ки аз ин ҳолат барояд. яъне ки пешниҳоди Дэвид чунин буд. ӯ мегӯяд ки яке аз судяҳои штат пешниҳод кардагиай ки агар ки Николас қоил шавад барои қатл, ӯро танҳо 2 сол аз озодӣ маҳрум мекунану халос. албатта ки барои қатл кардан тира 2 сол битану озод шай ва ин тарафша нигоҳ мекард ки ҳаёти ӯ ҳамин қадар ҷазир шидагиай ки ором хоб рафта наметавона, ҳама вақт ӯро пайгирӣ мекуна касе. ба хулосае меояд ки ин кори хеле ҳам хубай иқрор шидан. лекин бале шумо ҳам ҳоло мумкин ҳайрон шидагӣ бошед ки чӣ хел танҳо 2 сол. лекин не бародаро, фаромӯш накунед ки кора детектив кардаиста буд. ин ҳуҷҷате ки гӯё аз як судяи штатай, ин ҳуҷҷати қалбакӣ буд. ин хел пешниҳод аз тарафи ягон судя омадагӣ набуд. лекин иш аллакай муҳим нестай баъди иқрор шудани ҷинояткор
ки ҳуҷҷат қалбакӣ буд ё ин ки қалбакӣ набуд. Аллакай муҳим оне ҳастае ки ҷинояткор розӣ шидаги буд барои иқрор шудан. Яъне ки Николас қоил мешава ба Дэвид, ба детектив. А детектив боша полисе занг мезана ва во ба ҷангал равона мешаванд ба ҷустуҷӯи ҷасади Келли Бардо. Чӣ қадаре ки ман ёд дорам, ту ба хулосае омадӣ ки дуруст рафтор кунӣ. Ба хулосае омадӣ ки ба мо нақл кунӣ ки он вақт чӣ рух дод. Ту мехоҳӣ кӯтоҳ ба ман бигӯй ки он вақт чӣ рух дод? Бале? аз куҷо ман оғоз кунам? Аз аввал? Хай чӣ, биём ҳам хе мекунем. Ман ба сари ӯро рафтам ва ӯро гирифтам. Мо ба бар рафтем, биллиард бозӣ кардем, нӯшидем ва дар караоке суруд хондем. Ҳамаш хуб буд. баъдан ман фикр мекунам ки касе ба ӯ гуфт дар бораи ҳабс шудани ман бо гуноҳи, яъне ки медонед шумо бародаро ки дар гузашта бо чӣ гуноҳи ҳабс шудагӣ буд. Ман ҳатто тарҷума кардан намехоҳам, барое ки вақте тарҷума кунӣ ҳамчун шахси первое лицо тарҷума мешава. Ман намехоҳам чунин чизро тарҷума кунам даже. Лекин ман инро намедонистам. Баъди ин кор рафтори ӯ нисбат ба ман тамоман дигар шудан. баъдан ӯ гуфт ки ӯ барои ба хона баргаштан тайёр е. ман мехостам бо ӯ суҳбат кунам ва ман аниқ ёд надорам чӣ гуфта шудагӣ буд, лекин ӯ гуфт мара ки давшата педафиларон ё ин ки ягон чиз ба мисли ҳамин. ман чизе ба ӯ ҷавоб гардондам ва баъданаш ба мисли ки ба ӯ зарба задам ва ӯро кашида ба мошин бор кардам ва ба трейлер бурдам. баъдан ӯ ба худ омад ва ба доду фиғон шурӯъ кард ва ман боз ӯро беҳӯш кардам. ман наметавонам дақиқ дар ёд биёрам чӣ рух дод дар ин момент. ман фаҳмидам ки ӯ аллакай мурдагӣ. ӯро дар мошин бор кардам ва ба ҳамин ҷо овардам. туро таҷовуз кардӣ? Не. яъне ки баъди 2 соли гум шудани ӯ ҷасади ӯ дарёфт карда мешавад ки наздикош метавонанд ки ӯра ба хок супоранд. ну аз таи хок мегиранд ба як хоки дига месупоранд. баъди 1 сол суд баргузор мегардад ки Николаса як умра аз озодӣ маҳрум мекунанд. бале ӯ интизор буд ки як чанд сол, аниқтараш 1-2 сол, лекин не. чӣ хеле ки мо медонем ҳуҷҷате ки адвокат ба ӯ пешниҳод кардагӣ буд қалбакӣ буд. ва албатта агар ки ин детектив намебуд ин кор умуман метавонист ки рух нада, чунки ӯ аз рӯйхати гумонбаршудаҳо мувофиқи бозпурсии полис хат задагӣ буд. албатта бисёр одамо мегӯянд ки коре ки ӯ кардагия як мисли пиар буд, ки мисол агентствои худша мисол пиарит кунад, барое ки ба ӯ ҳеҷ кас муроҷиат кардагӣ набуд. лекин чӣ хеле ки боша набоша ҷиноят ошкор кард. пиар буд, чӣ буд, сазоворе. маладес гуфтанда. маладес бигин. Джона Хенсон, модари Келли Бардо. Мистер Холберг, як дақиқа ба ман нигаред. лутфан. ман намефаҳмам. чӣ гуна шумо тавонистед ки бигирен беҳтарин ҷавондухтара ва бе ягон сабаб ӯро аз ҳаёт маҳрум созен. бародаро фикри ақиратон дар комментария бинависен. дар болои экрани шумо ссилкаи телеграм канал, ссилкаи ютуб канал ва дута видеоҳои пешинаи канал тамошо карданро фаромӯш накунед. лайк монданро фаромӯш накунед. чӣ хеле ки шумо медонед ман хотиррасон кардам 5000 рубл байни подписчикҳо тақсим карда мешавад ва худи ҳамин рӯз дар телеграм канал баъди баромади ҳамин видео эфир мешавад ки мо 5000 рубл аз ҳафтаи пешина тақсим мекунем. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.